Ассаламу алейкум, подписчикои YouTube, бародару, хоҳару, модару, ҳама каса созен хубен, саломатӣ омадед, дар куҷое бошед, ҳама вақт зиндаву саломат бошед, иншоаллоҳ саломатиҳои шумо ҳама нағзад. Имрӯз дар бораи чӣ гап мезанем? Мавзӯи мо имрӯз дар бораи ки ай Тоҷикистон бисёр мепурсанд ки мо Москва омаданием, мемонем, намемонам, баъзе фареб мекунад ки не намемонанд. Бародаро, хоҳаро, рости ман дурӯғ гап намезанам, чизе ки дар чашми худам дидам, амура мегум. Короче, ай ман 2 рӯз пеш як хеши ман ай душанбе омад, ман худам рафтам метро Домодедов, вайра встречат кардам. Короче, ну 4 соат амуҷо вайра ждат кардам ва пурсидам, гуфтам ки чӣ хел вазъият дар дуруни аэропорт, чӣ меган, шуморо проверка мекунанд, чӣ шуморо мепурсанд. Гуфт ки ака, короче, духтароро полностью мондан, занакову духтароро беочер мондан. Короче, бачаҳоро бисёр қин мекунанд, мардакоро, бачакоро бисёр қин мекунанд. Короче, бисёр қин мекунанд. Баъд гуфтам чӣ қин мекунанд, например, чӣ, саволаш чӣ? Баъд гуфт, короче, так, документ мепурсанд, мисоли ягон кас штраф бошад, сразу бо запретш мезананд, бисёр қин мекунанд, не ки мемонанд. То баъзе мемонанд 6 соат, баъзе 5 соат, баъзе 4 соат, аммо занакоро 2-3 соат задержка мекунанд, сарш метиҳанд. Бо мегум ки бародаро, хоҳаро, вазъиятш қин нест, ну всё равно просто проверкаи сахтш мекунанд. ман чӣ гуфтаниям? ман рости мулло нестам, ягон чи, ягон оҷӣ нестам. мегум шумода ки дар ҳаққи шумо ман дуо мекунам ки худоҷон моро ҳама вақт ҳамин ғарибӣ нигоҳ дорад. бо мегум ки дар корои шумо баракат, ҳама вақт зиндаву сарбаланд бошед. мо бояд ҳама вақт дар хизмати ҳамдигар бошем, ҳамдигара любой ситуация, любой момент поддержка мекунем, несмотря мо дар чӣ положение ғалтидагием. Так что худованди мутаол моро нигоҳ дорад. Омин, омин. ҳай дар паноҳи худованд бошед. ҳамиқа кор буд. Короче, мегум ки касе омаданӣ бошад, биёед бародаро, хоҳаро. Просто мардуми мо ҳамин хел аста ки баъзеҳо фареб мекунанд, хайп мекунанд, не ки ин хайпҳои ваё ягон ҷо намегузарад. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед.